салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. имрӯз мо сафар дорем ба хонамон, ба хонаи қишлоқ будагимон. кӯдако инҷа да ховшон бурда ҳардуша, инҷа да пешта нодириштагия пешта дашта ховай инам нозия баримадай инам ховай монда шидиян уже соат 2 шидистай. мо намоза хондему биромадем 1 соата раҳай то ҳамон хонамона. ман инҷада қуръон хонда рафтестем раҳта роза гуфтум раҳта китоб мехонам. кӯдакоя ховшон бурдай набине замино ҳама гӯем ҳосилора ҷамъ кардагиян уже заминоя тоза када мондагиян. китоби қуръона переводаш давай хонаҳай бо якта китоби дига дорам, китоби хеле қуръони майдачаҳай вайёрам рафта гирам мегӯм камкам хонам даиҷа ки вай ҳамашона камкам хонам камкам мехонам ҳамаша ки вай нашава гӯем убол нашава гӯем қуръонагирию нахони иста убол мешава ҳамуда насиб боша қуръонома ёдам наброя гирам. баъд вай тарафта ваяй гӯем ҷой гӯем бемилисава мехе ҷоҳай шавад камтар. шавҳарам гуфтестан ки мошин ҳай якбор бинхта бисанҷку айҳудаш меброи намеброи ояндада кӯдакои майдакати қинай якҷо рафта омадан маршрут када. мо инҷа хонамон омадем, инҷа расидем. бачаи ман мошинои старин иша бироварда мошинои кӯҳнаша хирсандӣ дор. Киха чиёй ва чӣ кинава бачам ин мошин чиёша боз дорам. мо инҷа тахтаву тирак ма гирифтаму манту пазак ма гирифтам. чанд қашид манту накардем барои самбусао барои ҳама чи тахтаву тирак таки удобнияй ҳамуда гирифтамшон. хона палас надора мо квартира инҷа палас мо нагирифтем. ҳозир шавҳарам намози шомшона хондестан ман хондам биромадам. ако худо насиб карда боша хона мерем. нами кӯчаи мо кадоме ки нав канали мада меҳмон шидагия намедона. инҷа қишлоқай саршавии екатеринбург туглимский района мо қишлоқш гӯемда 10 минута раҳай туглим ҳамон районаш инҷа 10 минута раҳай. инҷа хонамонай мо як омада мерем баҳорда ҳаминҷа зиндагӣ кардагӣ будем. гӯспандомон буд 12 якта гови ҷӯшомон буд. гӯспандоя фурӯхтему говая ҳамсояи тоҷикмон ҳамҷадай вай кӯчаи усунда як кӯча усунда вай додем гова нигоҳ мекунад ширша мехӯрану нигоҳ биниш мекунад. мо ака зимистон ҳамҷада местем шаҳрда местем барое ки шавҳарам кор мекунад унҷада. инҷада худ мутоқа намедонам зиғмашам баъди ҳодисаи шидагӣ гӯем камтарак агар тоқа монам дига ҳар хел фикро сарам дамеояву сағ зиқ мешам ҳаракат карда дуруни одамо да истам ягон обществода гӯемда шавҳарам пешунда боша зани ҳеварам ҳаминҷада қатӣ монанд наздики монанда меоянд мераванд ҳар рӯз қариб. шаҳр гӯем як магазин як ҷо мебуред камтар ҳашуд ба берун мешава ба як чӣ мешава тоқамонам камтарак уже тамом фикрам фақат амин бачам да мешава фикрам вай мерава гӯем ҳар хел фикрои безеб сарам да меоя сахт зиқ мешам барои ми ҳаракат карда ҳашума канал да мегирам. амин каналам ҳастай гӯем хелав аз видеои амин вайда гузашта гӯем амин бисёр вақт ма каналамда мегзаронам намефаҳмам набошад
намедонам агар каналам намебуд ман чӣ кор мекардам да гӯем иқа қинёву иқа гӯем санҷишои парвардигор намедонам чӣ хел мегузарондум ай сарда як чиз кати агар авора шай гӯем ягон ҷода кор кунӣ агар ҳамун корот кати авора мешай вай мешай да камтар зиндагира қинишу камтар гӯем вазбинӣ ягон проблема ягон чира камтар фикр намекунӣ ин каналам ҳамихе ранги як корай да ҳамин кати авора мешай камтар фикрту вайт вай мешава гӯем ай проблема ай қиниву ай вай дур мешава инаминҷа озина шавҳарам биромадан мерем насиб боша хона нозия куҷода нозия хонаи ҳамсоямон рафтагия ози рафта биёрам вая нодирҷон бачам мошинчоата гир хона дарор ози вая рафта гируму баъд мерем намозои шом нишидагия сафар ба тумен мекунем кукадести ҷазир кадиамаҷуда ёдам қишлоқ созай ки бозӣ мекунанд кушодияй қишлоқ созаю аку ҳозираша камтар шаҳрда истем майли ҳозир ман духтарама рафта гирам бо шава камтарам ҷада мегум мошина ҳай кунам аку ёд гирам мошин женский як шавҳарам гирифтагия ки ёдгирӣ мошината даметим худам да дигаша мегирам ҳаракат када ёд гирифтан дар кор камтар метарсам намедонам авис омадан камтар ҳай кардам хай вроди уқа чӣ хеле ки фикр мекардам уқа қин нестаю камтар ами рола контрол кардан қинай ҳамеша сабразид намекунам шавҳарам ёд дода меистан хай ози шавабу камтар инҷадам ҳай мекунам инҷада уқа гаӣ нестай чӣ нестай гӯем ҳай мекунам инҷа дар хонаи ҳамсоямон омадем гомонам инҷадай ҳамино нигоҳ мекунам аҳози нозияра гирифтем қафуда ҷо нестай те додара куда те бачаҷон о молодец хонаи кампир рафта қандшон додай молодец инҷа да мондам мурду ман позака иҷа мондем пушт забитай ҳама чизоя мондем унҷа да қуронои ма яташ перевод дора яташ ҳамахе беперевод арабӣ айҷа гирифтум шон ду қуронам инҷа да буд ва якта калон ай шавҳарма ай додармай то бақадам ва оварда мондум ай шавҳарам хонадай додарам дига шаҳр рафтагия қуронашам ҷада бекор буд ядбор хондумшу овардум мондумша қуронои худ ман инҷа гирифтум хай ба наздикӣ биёя баъд омада чизошам оварда мондем аминҷа чизои лишниса шукошаву документошаву чизои лишниша оварда мондем қуронашам оварда мондум аминҷа квартира тангай гӯем ваяда ҳама чӣ намехунҷа як хонагай намедонам 30 квадрати аст вая тангай инҷада бо чизои вайма тобистонаву амихе чизои оварда мондуму чизои зимистонама гирифтум айҷа кӯдакоро обуфои зимнишона гирифтуму амихе иҷа овардем айҷа уҷа бурдестем ма саррулда шиштам ягон ҷуда рафта назанам нағз беҳад метарсам амин намедонам мошини сабука ки рулаш беҳад осон ҳайкуни нағзаю серано гӯем ҳамин рӯз якум бора ки ма дастаи рул мешинам да гӯем айс омадан шиштам камтар аку бо айс рафтан бо дуруни қишлоқа чӣ халай раҳош вая нағзи рыжди хушру нестай ҳамуда хай камтар
ва якадагиём тарсидагиём камтар. ҳай оста оста ёд мегирем иншоалло. як 3-4 бори дига вай кунам. ин рула редка мегардонам, гӯем спокойно хушрӯ қапида наметавонам. рула як хеле қапидиам мегӯм озир рули ягом ҷо мегреза ё ки ягомш рафта мезанам чи хеле короче валнинида ҳамуда хай оста оста ёд мегирем иншоалло. خلاصه اگر دخترها ما هم خیموشنه حرکتم یا 5-6 минут ممکن زیادتر ماده معقول شد. این شوهرم میگم فرو اکو بس ما میگم نه قیدیگه های کنم قیدیگه های کنم تو همون قریبی جای پویز دیکو رای پویز تو هم جای های کدم قریب. بعد فرو مادم که یکم گایه یکم چی موی نقپا همه خیل انشالله که آسته آسته یاد میگیرم. ҳамаш да гӯем вай дар кор смелис дар кор да натарсида бояд ки ҳама кора натарсида сар кунӣ. бояд ки худат да уверенӣ бошӣ, чтобы уверена бошӣ ки ҳамин кора ман метавонам, ҳамин кора ман мекунам гуфта шини сари рул да бисмилло гуфта иншоалло ки ёд мегирам. иҷа да духтаро мо дуромадем по пути пункти магазин ама интернет магазини Wildberries. чизоямона гирифтем, чизое ки пеш заказ кардагӣ будем. ёдман буромадагӣ буд ки ман чиз заказ кардам, хела пеш заказ кардагӣ будем. ҳамноя гирифтам, пеш хона монда пунктш буда. озир рафтестем хонаи набинен торик шуда уже намозои хуфтан шудестай қариб. озир равам нишонтон метиём хона равам. чӣ гирифтагиам даже ёдман буромад. ёдман буромадагия чӣ гирифтагим. духтаромо хона омадем. чизоро хостам камтар шумода нишон тиём. чизои ай магазини Wildberries заказ кардагиома. название магазин интернет магазинаи кадом намедона. не киртай дароз. киртай дароз платья футболка навистагӣ остин дарозае. қадрш не ки беҳад дароз калта кадан дар кор. размери 46-160 дарозиш қадрш беҳад дароза. набинед чанд қадар дароза кирта. вари одам бар духтара ки қад дароз гӯем калта кадан дар кор.
қадимаи 168 чумам хелияй айма гӯем дарозтараи ина юбка рамаш короче чушид ваюш юбка женская осман, дата изготовления, состав полиэстер 100%, производитель Турция. Так, инҷа размераш ай 38 то 46 будай. Ма хондистам, шумода маълум набудай. Юбкаи дарозай. Айнаи киртаи остин калтаҳай. Барои зимистон ай так ягомчи пӯшидан. Телефони ма вообще нишон наметиҳаст ҳаст ва ёша гӯем. Короче маълум нестем, ма шумо бухонам лучи. Платья инаш чёрная. Короче ин зарду сиёҳай, размери 46 ина. Хлопок 95%, эластан 5%. Наша қадиш нормальная, ченай гӯем да, ин дарозиш нормальная, то амин нахаш. Я тарафаш зарда, я тарафаш сиё. Намхайр. Шавида ба фикрам хушру маълум нестай. Инаи шарфа заказ кардем. Шарфи тинкаки баҳоринаи. Ай тагаш хеле готови хиҷабай ку так ранги шапкача мекунӣ, хеле то гарданота маҳкам мекунӣ. Ина эра ба хушру да гардан мепартоӣ, ба зеб меиста шолкаи. Нархоша ма аниқ да ёдум нестай, барои ҳамин нагуфтам. Ина хеле готови хиҷаб сиёша заказ кардем. Ранги ҳамун хиҷабои пешинамай. Ина пеши хеле секинҷаҳай. Так. Инам хеле секинҷаҳай. Калони хушрӯай. Ҳама ҷо бемалол раст мешавад, пеши гардану пушти гардан гӯем ҳама тарафа. Инам қа чиза заказ кардем. Пакет-макетоша кандам. Амихе инаи палас оварда партофтем. Ой. Омадам бачама сразу обоздоронадум. Вақти сиёнка мекунам, чухоли телефонам чота мешаҳад мекунам вақти сиёнка гирифтамаш. Палас инхе партофтем. Барои кӯдаку бозӣ кардан. Хушрӯай. Шумо дозивая нишонтим. Капуста. Чанқа капусти калон будай. Набинен чанқа дарай. Набием дасти ма бошаи. Капуста бинен чанқа дарай. Ой. Чи беҳад калонаи капуст. Мукин давай уха калон вақти ин пакети калон мерем. Ранги ленгаҳай. Бабушка додум дада. Вай додад мо. Кампираки урус дод. Инҷа дад бабушка. Инҷа пиёзи сирхай. Пиёзи сирхай. Нодир бача. Иси гузар бача ҷон. Тахтау пираки овардагим. Ҳози ҳамсоямон, ҳамсояи тоҷикмон аймон дод салюни чином дора пудинг, компоти себияй, намедонам себияй ё компоти себияй. Инҷада зирабояй, шакароб меган, чӣ меган, мо зирабой мегем. Ҳози омада растем, ҳама ҷо бардакай. Инҷа вай мондуда ҷирғоти тоҷикӣ, шаварм тез хӯрдан рафтам. Болобоша хӯрда рафтам кор. Ҳа бачаҷон. Инами хеле амирӯза видеоя ба охир мерасонам, ки хеле дур дароз шуд ба фикрам. Оз ин чизои ҳамаша ма ҷобаҷо мекунам. Яшед бачаҷон. Инои ма шикамошона сер кунам, гӯшт намондиян. Хай раҳро мехарӣ серавно бода хона авқотка нахӯрам. Ты бачаҷон. Открывать. И капуста намедонам, ма чӣ кор мекунӣ ки капусти калон аст.
Кама какша бурида медуз мешиду. Ягон чи придумать каналку. Ин бабушка редода. Майли, хай дӯстони азиз. То видеоҳои оянда. Раҳмат ба суханои нектон, барои комментариҳои нақстон. То видеоҳои оянда. Хайр.